Компания стай аз Москва ва аз Московская область ба Хуҷанд ва чанд шаҳрое ки мегӯям наздика дар Хуҷанд ва дар аму районош бор мебаранд. Масчои Нав, Исфара, Хуҷанд, Ашт, Конибодом, Зафаробод, Истарафшан, Ганҷи ва чанд ҷои дига ай Москва, ай Московская область. Чихали плюс зора и компания. Якум ай Москва баротона бе пул миён ай хона мегиранд ва мебаранд складшон. Ва агар ки ай область боша, агар ки камтарак мисол бигем шумо дуртар бошед ай Москва, хай суми бензинпилира метен. Дуюм, агар ки борои шумо хела бисёр боша, скидка мекунанд ва бо худтон метавонед маслиҳат кунед, ҳар хел договор кунед, чихали ки шумо дар махулай. Номеро дар экран ҳастай ва дар таги видео ва бо як номериш WhatsApp, имо, Viber ҳастай. Салом алейкум халқи тоҷик, хела шуд видео ба дар канали гап надорум. Имрӯз мо гап мезанем дар бораи хела чизои интересни. Дар сайти Евроспорт якта хабари интересни биромад дар уҷа дар бораи як боксёри ай Эрона, якта духтарай ва ура бояд ака маҳкам кунанд. Сабабаш ҳамее ки дар вақти ба ринг биромадан, яъне дар бокс дастараш римон кардагӣ нест, яъне ҳиҷоб. ҳозир ва ё дар Франсиянд ва мехоҳанд греза шаванд, барое ки дар Эрон ва ёро хеле проблема интизорай ва маълум нест ки Франсия ёрдамшон мета ё ки не. Ва бодара бо дар ин хабар нависодагия ки чисто любительский спорта, мисол дар профессиональный уровень не ки гап бо дар чия бародаро, бисёрои шумо ба фикр мекунед ки одамое ки мисол нағз мебинанд демократияра, мисол дар уҷа демократия неста, на самом деле русия пабугум ба наздикӣ бо дар Эрон якта хабарига биромад. Додари президенти Эрона маҳкам кардагианд барои чанд хел машиниста махинатсия дар бораи сум. И одам дипломат буд ва кор мекард дар давлат. Ва росия пабугум бисёрои шумо ба фикри ман чихеле ки ман боҳоитон намеояд ки родной додари президента дар уҷа метавонанд мисол маҳкам кунанд. На самом деле хеле қонун ҳастай ва ба фикри ман ҳеҷ ка набояд ай қоида қонун бигрезад. Якум бор соли 2017 ва қапидагӣ будан ва пад залог биромад. Залог росия пабугум $15 миллион буд, яъне $15 миллион дод ба залог ва биромад. Акозбо ба наздикӣ боз қапиданаш вай карад ба фикри ман срок мегирад. Ман росия пабугум дар ягон ҷо нашнидам ки амхали ситуатсия боша. Мисол чихеле хай бигем акайту президентай атара маҳкам мекунанд ва маҳкам мекунанд просто так не барои чанд хел ҷинояткорӣ. Дар таги ҳамин хабар бисёр одамо нависанд ки ина демократия, мисол ҳам қоидави қонунои ислом кор мекунад, ҳам плюс демократияи бигем хали демократия ки шумо фикр кардем не, а демократия ки мисол ҳама дар назди қоидави қонун як хелай. Ба фикри ман шумо ба хабари бародаро дар Москва ба наздики якта самолёт дар гирифт ва жёсткая посадка буд ва дар уҷа якта бародари тоҷики морам буд, як ҳамватани мо дута гражданство дошт ва чале ки нависонга дар ин хабар бояд страховка, бояд в общем чанд компаниё сум битанд то 5 миллион рублей дар хешта борои одамое ки дар ҳамин ҷа дино гузаштанд. Ва росия пабугум ада интересна, мисол мо тоҷикем дута гражданство, мисол агар ки дошта бошем кадом давлат мора ёрдам мета, мисол яъне мо дар сум метан ё ки не. То охирша ман мехоҳам бифаҳмам кани тоҷика ёрдам метан ё ки не, мисол дар хешта боруш ягон сум метан ай тарафи давлат ё ки не. фарҳан дора мисол давлати Тоҷикистон ё ки Россия ё ки просто меган хай типа мигрант буд ва амхе беаҳамият мемонад. Просто ман гуфтаним бародаро ки бисёр ҳолатош дага ки одамое ки гражданствои российскирам доранд ва ёро аҳамият наметан ё ки даже мисол боя хелша депорт мекунанд чихеле ки мисол мо медонем. Ва дар ҳамин ситуатсия ман мехоҳам просто бифаҳмам ва шуморам в курсе бошем кани чӣ гап мешавад. 5500 сомон штраф кардагианд якта муаллима дар Тоҷикистон ва шумо ба фикри ман савол метем барои чӣ? Намумкин ки савол наметен. Нексёрон ма ҷавобша метам. Барои ки як талабара задай, барои ки ӯ бруки ҷинс дошта. Чӣ? Ман росия пабугум намефаҳмам мисол да чиво вай талабара задай ки синяк ва даже либосоша даронда ям гудака. Ман фикрам кашидагиай то ҳозира дар Тоҷикистон ам хали темо ҳастанд талабои мактаба мезананд. А як тарафи кори безеба барои ки ҳеҷ караба задан ба фикри ман одам кардан намешава агар ки ӯ ҳайвон боша. Чӣ?
Просто дар университете ки ман мехонам свободная одежда, вообще ба фикр дорам университетҳои Россия либоси свободна, мисол агон хел костюм бурок ту маҷбур нести пӯшӣ, мисол бояд фақат бихонӣ, яъне мисол бояд фақат дониш боша, фарқ надорад та галстук дорӣ ё ки киртаи сафед мепӯшӣ, фарқ нест. Ту метавонӣ ба любой либос биёӣ, бариш бериш фарқ надорад, фақат бояд бихонӣ. Ҳамин главное дар университетҳо, вообще дар образование, а не либос, ман фикр мекунам. Хай и коробори ҳар як давлатай. Яке ман фикр мекунам, агар ки барои джинс пӯшидан тара бизанан, мактаб балиш кардан дар кора, ё ки муаллима просто ай кор вообще гирифта накарда, бояд дар чизои образование вообще кор накунад. Вақте ки муаллим чӣ қапида наметавона. Шудам хеле хабар буд бардор, ман боз мегум, ман ҳайрон мешам то ҳозира барои чӣ дар не хай ман мефаҳмам бисёр кӯдакҳо ҳастанд хира, не ки задан тарбия ба задан аста ягон ҷода ягон хеле тема ку бинависем дар комментария. Дар Латвия 19 тоҷика қапидиян ранги ғулом ва ё 4-5 моҳ кор мекардиян без сум бе ҳичи ва дар вақте ки мисол меёфтияншона дар ҷа як дона пиёза 3-4 картошка будай ва бисёрш айдастае ки мисол бе чӣ бигум ай гушнагира саломатиш хела вазмин шидай ва на дан момент ҳозир 3 касша рӯй кардагиян Тоҷикистон, аш 16 каси дигар шузи дар ҳамҷай ва кор куфтастиян. Ва ма дар як чӣ ҳайрон мешавам, дар ҳамин хабар ман полностью хондум, нависонагӣ нестай, аммо одаме ки меқапидаишона ва сумшон намедодай, вообще аммо работодател, чале ки мисол мо медонем мегем, ва я на маҳкам кардагиян, на штрафш кардагиян, на агон хел просто даҷа будаж нависонагия ки ҳамун 16 одаме ки кор куфтастиян, одаме ки ва ёро ба кор гирифтагӣ будай ва сумшон намедодай, дар дигар компания гуфта ки ёро ба кор нагирен, ё мисол типа бизӣ кардиян ки амхи кор мекардиян без сум анги ғуломо. Ва бародар фикр кунен да чиво одамое ки мисол ҳамхарӣ мекунанд ҳеҷ каверо на маҳкам мекунанд, на штрафшон мекунанд, на агон хел чиз ва ҳамхарӣ шидастай. Конечно, дар Москва, дар дигар давлатҳо ман боварӣ дорам ки, яъне дар дигар шаҳрҳои Россия ман боварӣ дорам ки ҳастай, просто мо намедонем ва наметавонем ёфта одамоеро ки мисол ҳозир ранги ғуломанд ва кор кардистанд без сум бе ҳичи. Ман фикр мекунам ки бояд боша агон хел корхона ё ки ягон чиз ки ҳамхали одаморо биёва ва ёрдамшон бида. Ссилкаи ин хабара ман обязательно мемонам, шумо метавонед бидрои хитон бо аниқтар бихонед. Ростига па бугу намедонам ин видео фейка ё ки не, ки ман фикр мекунам фейка, барои ки оз мефаҳмам. Дар Норвегия якта мардак телефонашро меғалтонад дар дуруни об ва якта делфин меравам телефонро мегира, мебурора, метайнавошим ролик ҳасташ, шумо тамошо кунед. Барои чӣ ман гуфтам фейка? Барои ки видео якумш аввал нестай ва дуюмш ки именно ҳамун моменте ки делфин бовардестай айфона ҳамунҷаро сиёнка кардагиян, мумкин ки вай ҳамун попшам делфин дрессированӣ боша ва любой чиро битиш биғалтонӣ бигира биёра, таги об бигира биёра ба дастиста бита. Яке гап да чие ки хай фейк боша ё ки не, мисол делфина ёд додагиян, ман фикр мекунам ҳамин кора. Шумо чӣ фикр мекунед? Бинависед. Имрӯз инам хали хабарҳо буд, инам хали ахборҳо буд бародаро. Баронқа подписаться кунед ва боҷиқен лайка. Ба наздикӣ мо боз видео нав мебурорем, пага ё ки пагаи дига. Интизор бошед. Боҷиқен колокольчика. Гирон кунед ки шумо да сообщение меояд вақте ки мо ролики нав мепартоем. Ва агар ки дар Одноклассники, дар ВКонтакте ё ки дар Инстаграм шумо поделиться кунед ҳамин ролика, бо хеле хубтар мешавад. Ҳамада раҳмат.